боз як ташаббус ва иқдоми хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ эълони озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар соли 2026. озмуни мазкур бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таҳкими ҳамаҷонибаи ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корномаҳои шоистаи ниёгонамон дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, эҳёи ҳофизаи таърихӣ ва бо ҳамин роҳ шинохти беҳтари нақши миллати кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният ки бо далелҳои раднопазир ва бо такя ба сарчашмаҳои илмиву таърихӣ дар асари мондагору пурарзиши ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ «Шоҳнома» инъикос ёфтааст, баргузор мешавад. озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар байни аҳолии кишвар аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар ва шаҳрвандони хориҷӣ ба истиснои узви вобаста ва пайвастаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон, олимону муҳаққиқоне ки вобаста ба шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ таҳқиқот анҷом додаанд ё рисолаҳои илмӣ навишта ҳимоя кардаанд, доир мегардад. озмун аз 4 давр иборат буда, даври якум моҳи марти соли 2026 ва даври чорум, яъне даври ниҳоӣ нимаи якуми моҳи декабр дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон баргузор ва ҷамъбаст мегардад. сарпарасти озмун бевосита президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, барои мукофотонидани ғолибони озмун аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 2 миллиону 660 ҳазор сомонӣ ҷудо мешавад. шоҳ-ҷоизаи озмун 140 ҳазор сомонӣ. хирад раҳнамою хирад дилкушой, хирад даст гирад ба ҳарду сарой.